Салом алейкум ба ҳама дӯстон бародарон, хуш омадем ба канали Азам блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Азам Тавоев. Видеоролик имрӯз дӯстон дар бораи як кӯдаке аст ки гӯё ки ин кӯдак дар синни 5 солагиаш ҳомиладор шуда бошад. Ва дӯстон шумо нагӯед ки ин видео дурӯғ аст, барои он ки ман ин видеоро ба тамоми фактҳо далелош ҳозир пешкаши шумо мекунам. Шумо ба ҳузур тамошо кунед ва баъдан фикру ақидаи худро ҳатман дар комментария нависед бародарон. Тайёред? Тайёр бошад, видеоролики имрӯзро сар мекунем. Рафтем. ин история дар яке аз шаҳрҳои Соединёни Штати Америка рух додааст. Падар мебинад ки шиками духтараш рӯз ба рӯз калон шуда истодааст ва падари ин духтар метарсад ва хаёл мекунад ки дар шиками духтараш чӣ захме шудааст ва ин духтарро ба беморхона мебарад. Падари ин духтар роҳи зиёдеро тай мекунад ва ба беморхона меравад ва ба духтурон духтари худашро нишон медиҳад. Духтурон аввал хаёл мекунанд ки дар шиками ин духтар ягон намуд захм аст. Аммо баъд аз оне ки шиками ин духтарро рентген мекунанд ва ташхиси ин духтар мебарояд, ҳамаи духтурҳо дар ҳайрат меафтанд ва шок мешаванд. Вақте ки ин духтур ҳоли ин духтаракро мебинад, дарҳол ба полисо занг мезанад ва мегӯяд ки дар беморхонаи мо ҳамин гуна духтар аст. Ва полисо меоянд ва мебинанд ки дар ҳақиқат дар шиками ин кӯдак боз кӯдак аст ва ин духтар дар шикамаш кӯдаки 7 моҳа дорад. Ва полисҳо дарҳол падари ин духтарро дастгир мекунанд, аммо баъд аз якчанд лаҳза ин мардро боз ба озодӣ раҳо мекунанд. Барои он ки ин полисҳо ягон доказательства надоштанд ки ин корро кӣ кардааст, падари ҳамин духтар ё ин ки ягон одами дигар. Чаро ки мо медонем дӯстон, дар соли 1933 чӣ хеле ки ҳоло тараққиёти илму техника аст, дар он вақт ин хел набуд. Барои ҳамин инҳо гунаҳгори аз ростиро намеёбанд. Ва ин духтурҳо ҳарчанде мекунанд ки ба ин бовар кунанд, аммо боварияшон намеояд ва ин духтарро гирифта ба пойтахт мебаранд. Лекин дар он ҷо ҳам баъд аз супоридани анализ ин кӯдак ҳомиладор мебарояд. Ва ин хабар зуд дар тамоми шаҳрҳо, ноҳияҳо, давлатҳо паҳн мешавад ва ҳамаи хабарнигорон ба оилаи ҳамин кӯдак сум медоданд ки бо кӯдаки инҳо ҳадди ақал як бор ҳам бошад ҳамсуҳбат шаванд. Аммо правительство ба ягон хабарнигорҳо иҷозат намедиҳад ки бо ин кӯдак ҳамсуҳбат шаванд, барои он ки ин кӯдак ҳоло хело ҳам хурд буд ва ягон чизро намефаҳмид. Ва табибе ки ҳамин духтарро аз муоинаи тиб гузаронда буд, якчанд аксҳояшро бо худаш гирифта ба дигар давлат рафтанӣ мешавад. Аммо дар роҳ гӯё ки аз дасти ин шахс ҳамин аксҳо меғаладу ва ба об меравад. Лекин хушбахтона ин суратҳое ки ҳоло шумо дида истодед дар архиви беморхона монда буд ва ҳамин боз дар шаҳр овозаҳоро паҳн кард. Ва баъд аз 2 моҳ ин духтар таваллуд мекунад. Ва аз ҳама аҷоибияш дар он аст ки кӯдаки ин духтар тамоман солим буд, ягон ҷое надошт ки носолим бошад ва табибонро боз ҳам дар ҳайрат гузошт. Ва ин духтар ба деҳаи худашон бармегардад ва дар он ҷо кӯдаки ин 10 сола мешавад. Вақте ки ин кӯдак калон мешавад, ба ӯ мегӯянд ки ин модари ту нест, ин апаи ту аст. ва ҳамин тавр солҳои зиёд мегузарад ва ин духтар дар яке аз беморхонаҳо даромада кор мекунад. ва баъд аз солҳои дароз дар синни 33 солагиаш ин духтар боз шавҳар мекунад ва баъд аз 5 сол боз як кӯдаки дигар таваллуд мекунад. Аммо кӯдаке ки ин духтар дар синни 5 солагиаш таваллуд карда буд, дар синни 40 солагиаш аз дунё мегузарад ва тайбон мегӯяд ки ин кӯдак дар сараш рак дошт. ва ин духтар худаш дар синни 83 солагиаш ин ҷаҳонро падруд гуфт ва ҳамин тавр ҳам ба ягон хабарнигор ягон хабар ё ин ки маълумот надод. ва то ҳол ягон кас намедонад ки падари ин кӯдак кӣ аст дар ҳақиқат. ва бо ҳамин видеоролики имрӯз ба анҷом расид дӯстон. бовар дорам ки видеоролик ба шумо писанд омад. ба канал ҳатман подписатсия карда зангвачаро пахш намоед то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед, чунки дар оянда шуморо видеои беҳтарин интизор аст. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.